ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи. Бардору ва хӯрои азиз, ҳама каса чӣ хелен созен, хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Зинда бошен дӯстони азиз. Имрӯз бо як навори пачкаи дига барои шуморо омода кардем. Навори хонаҳои фурӯшиай, яъне ки бардоро заминҳои арзон астаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. марҳамат ҳамин видеоро то охирша тамошо кунем, бовар кунем ин видео зури бад омадагиай. Тамошо кунем бардоро ва чӣ хеле ки дастгиритон гаре несисидагиай. ҳамун як доналай ки бепила биҷиқен гапто надорум. Раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ва касе хона, мошин ё ягон чи дигар реклама карданӣ бошад дар канали мо, ин ҳамин номрои десен танҳо дар ватсапш ба мо равон кунен. Мо барои харидорора як рекламаи чоткиш мекунем. Навора тамошо мекунем. Рафтем. тамошобинони канали Сауду Тиҷи навора сар кардем. ховтон набара, бо диққат рӯи экраntона нигоҳ кунед ки вақти мо гап мезанем хишрӯака гӯш кунед бардоро бифаҳмен ҳамаи чира. Хоб, дар навори пешина бардоро заминои арзон монда будам, бисёр таъриф кардем, гапто надорум бардоро. Ина бо як замини арзони дига ана ёфтам барои шуморо, барои он бардоро ки дар ғарбӣ тамошо мекунанд, бардоро ки ай Тоҷикистон тамошо мекунанд, бардоро ина як замини арзони дига қатъи ина қимисанг шай. Адресш бардоро шаҳри Ваҳдат. Хоб ина қимисангш овардагӣ бидай, точкаи зурай, бода ҳавои тоза, срочна мефурӯшумша, маълумоти бештара ба телефон мегирем гуфтагиай. 6 сотиқ замин, нархиш 20 000 сомон. Тенҷи бадай нархиш, занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба як замини фурӯши дига, ишам нархиш гарени арзонене ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб бардоро, дар шаҳри Кулобай. чӣ хеле десен на фундаментош рехтагиай. соҳиби ҳамин замин гуфтагиай ки фавран фурӯхта мешава. Фундаменти се дар хона рехтагиай. Фундаменти баландай бардоро ба сименти бақувват рехтагиай. Адрес шаҳри Кулоб, 5 сотиқ замин, арзон ҳам мешава. Алишам гуфтагиай, не ки бардоро нархиш 30 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. да ин нарх да ягон ҷо намеёвӣ замини арзон. 30 000 бардоро бо ина фундаменти се дар хона рехтагӣ бидай. ина номрои телефонаш, касе харидорай занг бизанен, арзон ҳам мешава. Алишам. тамошобинони канали Сауду Тиҷи, бардоро ина як замини фурӯши дига гуфта будем ки ай шаҳри Душанбе мода арзонтар биё гуфта будем. бардоро ина як замини арзони дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Ваданасоста бидай бардоро. соҳиби замин гуфтагиай ки замини холияй 6 сотиқ замин алиша мешава ба ягон мошин. ина бардоро касе ки мисол мошин дора метавона ки ба инами замин алиш куна. дар шаҳри Душанбе тарафи Ваданасоста 6 сотиқ замин, нархиш 50 000 сомон, арзон ҳам мешава. алиша ҳам чӣ хеле гуфтам бардоро. марҳамат агиҷое ки замин, хона ё квартира дар корай бардоро дар комментария бинависен. бинависен, ман ҳатман дар видеои оянда насиб иншоалло арзонтарша ёфтам барои шуморо пешкаш мекунам. инаи заминам аёто наброя 50 000 сомонӣ мега. номрои телефонаш ҳастай, занг бизанен. бародарҷоно, касе ки тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесам, дар комментария бинависен ҳо биген тамом. оз заминои фурӯшира гап мезанем, заминои фурӯшӣ уже тамом шудесай, баъд хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳои фурӯшира. то охирша тамошо кунем, боварӣ дорум ки ягон замин ё хонаи замин ё квартира мехаренда барое ки нархошон беҳтаринай. хоб, ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ана тарафи Вахшда бидай дӯстони азиз. тарафи Вахшда ина бо сименблоқати хона кардагӣ бидай, хеле тайёр нестай. фавран фурӯхта мешавад гуфтагиай. нархша ана 8 сотиқай дӯстони азиз. қариб сотиқаш аёдум бироя. 8 сотиқ замин, нархиш 60 000 сомонӣ мега. 60 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин замин бигирен. беҳтарин нархай бовар кунен. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана чӣ хеле ки настроениёи ма созайда, сарам дар накесай, чотки гап зесам, тез бад гап зесам ба фикрма. ҳай фаҳмидесем ба фикрам дӯстони азиз. хоб, инаи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, номи пешинаш Калхозобод бидай бардоро, Румӣ. хоб, як этажа, 4 комната, 8 сотиқ замин. як бор дига такрор мекунам бардоро. як этажаи 4 дар хона, 8 сотиқ замин. Калхозободда бидай. хонаҳо чӣ хеле десен коробкаи. ҳама шароитош дига созай. сумбоша мегирӣ, дарат резаша мечаспонӣ, яшкатурш мекунӣ, на криша дора. 100%. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, нархиш 65 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунед. ина номрои телефонаш, марҳамат ҳози занг бизанед, хонаро бихарен.
дар видеои пешина бардоро ва хӯрои азиз нависта буданд ки ана аз ноҳияи Данғара ягон хонаи арзон биёфта буданд. Бардоро ина як хонаи фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Данғара. ин хона бардоро якэтаҷай 4 дархона дора 8 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара. чӣ хеле гуфтам. хоб соҳиби хона гуфтагия ки 8 сотиқ заминда қарор дора, овуш ана 400 метр дуртар будай. овуш бардоро ду дархона кайлдор ремонти замонавӣ дора, 100% барои зиндагӣ кардан мешава. светам дора. дар ноҳияи Данғара шаҳбур дабдай рӯ парои шоҳрои Кӯлоб дӯстони азиз. сентри хонаҳо дабдай ягон камбудӣ надора. дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 70 000 сомонӣ мега. бардоро 8 сотиқ замин 4 дархона 70 000 сомонӣ. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесен, амия дона лайки бепла биҷиқена. агар форатон ки видеои нави моро якмин шида тамошо кунен, ҳатман подписатсия кунен, наму калакончикай малакончикай биҷиқен дӯстони азиз. хуб, анаи хонаи десен бардоро зира реклама мекунам. гарени хонаи арзонай, наршам беҳтаринай. қарор дорад дар Ботрободай. бардоро касе ки Ботробода намедона, ин тарафи наи сини Сарбан шаҳри Левакам дӯстони азиз, анами тараф дай. хехтон фаҳмиден ки ҷояй. хоб 4 дархонаай, як кайлдор, як веран дора. 8 сотиқ заминай. нархша 130 000 сомонӣ мега. срочни пулш дар курай. ина номерои телефонаш занг бизанен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира дар курай, ҳатман дар комментария бинависен. агар хонаам дар кор набоша, бардоро як дастгирӣ кунен. да мисол я лайк монен, мисол ё ягон нуқта монен, ман 100% розиам. хоб, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи коммунизм дӯстони азиз. 14 сотиқ заминай, 4 дархона. ин хона бардоро ба ғишти пухта вардоштагиай. ремонти хона миёнай, кайлдор, веранд, ҳоҷатхона, ҳамом, аловхона, ду таоғили дигаам доштай. 4 тарафи хона бардоро маҳкамай, ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд. пеши хонада бардоро дарёам ҳастай, мисол барои оббозӣ кардан, яке мисол об қоқ мешава, мерай об миёрӣ. 100% ҷош беҳтаринай хулоса. срочни фурӯхтан дар кори ҳамин хонара бардоро нархша 200 000 сомонӣ мега. бо мумкин арзонам шава. номерои телефонаш аст, занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба як аппарати фурӯшӣ. чӣ аппарате ами? хай бисёрат медонен, бисёрат намедонен. ҳози ма касе ки намедона, ҳози мегумтон бардоро. аппарати пахта чигиткунакай. пахтара отдельно чигит мекуна меброра, ана чигита отдельно меброра. яъне ки пахтара отдельно мебровардай, чигита отдельно. хай хитоб фаҳмиден карочи. истеҳсоли Ҳиндустонай, яъне ки Индия. 2 сол кор фармондагиай тамом. ҳолаташ не ки беҳтаринай, 100% кор мекуна гуфтагиай. нархи ҳамин аппарат бардоро 40 000 сомонӣ мега. 40 000 сомонӣ. пахтара мисол отдельно мебровардай, чигита отдельно. чӣ хеле гуфтам, хай фаҳмидем бардоро. дар шаҳри Исорай ҳамин аппарат 40 000 сомонӣ мега. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат касе харидори аниқен, занг бизанен. тамошобинони канали Саъду Тиҷӣ, касе ки тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесам, ҳама ништиягай бига, бо мо хеле хурсанд мешем. бардоро як дастгирӣ кунен, чотки айда. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. фаҳмидесем бардоро, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. хуб, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. духонага квартира дар 3 этаж қарор дошта, 28 квадратни метр, Савхози Файзалӣ 3. дӯстони азиз, Савхози Файзалӣ 3. касе қирғанай ма фаҳмид ки ма гиҷора гуфтесам да. хуб, домои пешинай хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки духонага ремонт кардагӣ будай, ремонти замонавӣ, Савхози Файзалӣ 3 да будай. духонагай бардоро нархиш 115 000 сомонӣ. бо арзонам мекадай. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. бардоре ки дар видеои пешина дар комментария нависта буданд ки мода аз шаҳри Кӯлоб квартира биёфта буданд, бардоро ина як квартираи фурӯши дига, чӣ хеле гуфтам, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дора, 27 квадратни метрай. домои пешинае бардоро, неки хона ремонти хуб кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хона дар маҳаллаи Вайдуллоевай бардоро калел индабудай, доми 14, квартираи 35. таъҷилан фурӯхта мешавад, яъне ки срочна фурӯхта мешавад бардоро. якхонагай нархша 120 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш, ҳози занг бизанен, квартираро бихарен.
дӯстони азиз, эълона давом метем квартираҳои фурӯширо оз яка гап задесем баъдро и квартире десен дома нигоҳ ки чӣ хел фасонаи хе ранги Дубай бовар кунен. ма боварӣ надорам ки ози ҳамиҷа ноҳияи ёвон боша. чӣ хел домои фасон вардоштагианда бовар кунен. чӣ хеле гуфтам бардро квартираи фурӯшие қарор дорад дар ноҳияи ёвон. Яхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 43 квадратни метр. дом бардро навастройкаи хона ремонти замонавӣ кардагӣ будае бардро. хайна номерои телефонаш ҳастае, бо мисол хитон занг мезанен, маълумоти бештара аз соҳиби квартира мегирен. дар ноҳияи ёвонае бардро яхонага 9 этаж, нархиш 140,000 сомонӣ мега бардро. 140,000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. хобтон набурда ёхи? садқатон шам. ништияген охи, зинда бошен дӯстони азиз. хуб, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яхонага дар 20 этаж, 41 квадратни метр, ноҳияи Сино, Зарафшон будае дӯстони азиз. навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби хона гуфтагие ки хуб, срочни мефурӯшумша, срочни пул дар корай. яхонага дар 20 этаж, нархиш бардороне ки нархиш арзонае ки 70,000 сомонӣ мега. ай Душанбе 70,000 сомонӣ бо арзона мекадай. дӯстони азиз, ина хай номерои телефонаш ҳастай. касе дар корай занг бизанед, қати соҳиби квартира маслиҳат кунед. бардоро ва хоҳарои азиз, касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардоро агар видео махул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен. ҳамин видеои моро дар имо дар дигар сайтҳоятон падилитса кунен. бо мо хеле хирсанд мешем. як рӯз пас, ду рӯз пас барои шуморо наворои беҳтарин мекунем. дӯстони азиз, имрӯз камтар настеринот зур буд, кам шӯхӣ карда гап мезанем, ба дил нагирен. хай фаҳмиден усу бардоро, зинда бошен. аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира дар корае, ҳатман дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо мекунам бардоро. агар хонаам дар кор набоша, хай дар комментария бинависен ки ака беҳтарин видео гапто надорум мегӯен. хай бо мо хеле хирсанд мешем. хуб, раҳмат барои дастгиритон бардоро. раҳмат ки мисол наворои моро дастгирӣ мекунен, лайк меҷиқен. зинда бошем бардоро. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.